ягон роҳ. пештар бояд одамизод гигиенаи шахсиро риоя намояд, дастҳоро хуб бушӯяд, пеш аз хӯрок хӯрдан, баъд аз қазои ҳоҷат кардан бояд дастҳоро шӯяд ва ба гигиенаи шахсӣ эътибор ҷиддӣ диҳад. пеш аз ҳама роҳҳои пешгирӣ аз коронавирус ин аст ки бояд инсон ҳама вақт тозаву покиза бошад, аввалин дараҷа, ва дуввум ин ки бояд аз ҷойҳои серодам канор гирад. умуман якчанд роҳҳои пешгирӣ аз бемории навпайдошудаи коронавирус ҳаст. Ин якумин дараҷа доштани дастпӯшак ва ҳамроҳ гирифтани маводҳои антисептикӣ, инчунин зуд шустани даст бо собун. шустани дастон пеш аз ҳама риоя намудани тозагии худ ва дастӣ бо ҳама салом накардан. ба ҳамон поликлиникае ки дар ҳамон ноҳияамон аст, ҳамонҷо. ростига инро намедонам ки ба куҷо мо бояд муроҷиат навақт. Надо первую помощь или 511, или подойти к этому инфекционным больницам. Думаю, в первую очередь надо, когда узнаешь, что кто-то болеет, надо пойти в первую ближайшую поликлинику. ҳамон клиникаи ноҳия. аввалин дараҷа набояд мо аз хона бироем агар донем ки аввалин нишонаҳои ин беморӣ дар мо аст. Набояд мо аз хона бароем, ба духтури оилавӣ назди маҳалла ё ин ки шаҳрак деҳоте ки ҳаст занг занем. Бояд аз онҳо пурсем ва ба онҳо муроҷиат кунем. Пас он онҳо қарор мекунанд ба куҷо муроҷиат кардан лозим. бале медонем дар тоҷикистон гарчанде ки то ҳозир ягон нафар ба ин ҳолат гирифтор нашудааст, вале чуноне ки вазорати тандурустии ҷумҳурии тоҷикистон мегӯяд, беморхонаи калонтарини тоҷикистон, беморхонаи Истиқлол барои қабул намудани ҳамин нафароне ки масалан ғайри чашмдошт агар ба касалӣ гирифтор шаванд қабул карда метавонад, яъне тайёр ҳастанд. Ва вақте ки чунин нишонаҳои коронавирус ба яке аз онҳо агар гирифтор шавад ба ягон нафар, ба ёрии таъҷилӣ занг мезанем ва чунин комиссия низ ташкил шудааст ки махсус барои COVID-19 мебошад. Хай духтур мена чикор мекунӣ?